Ассалому алайкум, ҳамватанон, хоҳарон, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Влоги имрӯзаро мехостам бо шиносоӣ бо подписчикони нав сар кунам. Номи ман Рудоба. Дар вилояти Оренбург зиндагӣ мекунам. Модари 8 фарзанд ҳастам. 4 то писар ва 4 то духтар. 4 тоаш приёмный, 4 тоаш фарзандони биологии худам. Касе бо муфассалтар фаҳмидан хоҳад дар бораи оилаи мо, влоги шиносоиро дар описания закрепит мекунам. Дӯстон, имрӯз ман заказҳоямро аз Валберис гирифтам. Хостам барои шумоҳо навор кунам. Дар ин ҷо ин реклама нест, дӯстон. Ман ба пули худам ин чизҳоро харидам. Марҳамат, тамошо кунед. Ба касе маъқул ки шуд, ҳатман нависед. Ман артикулашро дар комментария мемонам. Дӯстон, ин пастелни биллиёҳоро мо 1 ҳафта пеш заказ карда будем. Вақте ки кӯдакҳо ҳама дар хона буданд, ҳамаашон барои худашон выбор карданд. Духтаро принсесса, куклалолро хостанд, писарбачаҳо тачка, мошинчаҳо, ана ҳамин хел чизҳоро худашон заказ карданд. Дӯстон, боз савол буд, ки ман чанд сол боз дар Россия зиндагӣ мекунам. Ман 18 сол боз дар Федератсияи Россия зиндагӣ мекунам ва гражданстворо ҳам ҳамон вақт гирифтагӣ будам. Он вақтҳо бисёр қоидаҳои осонтар буд, ин хел мушкилиҳо набуд. Ман дар муддати 1 сол гирифтагӣ будам гражданстворо.
дӯстон, боз дар влоги имрӯза ман харидҳоямро сёмка кардам ва чӣ хел як рӯзи мо мегузарад бо кӯдакон. Субҳона тайёр кардам, хӯроки нисфирӯзӣ, ҳамаашро барои шумо навор кардам. дӯстони азиз, дар ин ҷо влоги мо ба охир мерасад. Аз ҳар яки шумо хоҳиш дорам, ки ба видеоҳои мо лайкро монед, барои он ки канали мо камтар пеш равад. Аз ҳар яки шумо миннатдор ҳастам. дӯстон, пагоҳ як видео мешавад дар мавзӯи налоговӣ. Чӣ хел аз налоговӣ 15% пули хонаро бояд баргардонед. бароятон тансиҳативу хонаободиро аз худованд талабгорам.